Аллоҳ, муҷоҳид касе ҳаст, ки аз муҳаббати падару модар муҳаббати Аллоҳро пеш гирифт, зану фарзандро муҳаббаташро баъд аз муҳаббати Аллоҳ, расулу ла илаҳа иллаллоҳ гузошт, дунёро, пули молро. Ту медонӣ, аз чӣ қадар чизҳое, ки ту имрӯз ҳаминҳоро ибодат мекунӣ, муҷоҳид ҳамаи инҳоро тарк кард. Тарк кардан ин шӯхӣ нест. Ҳамаи инҳоро тарк кард. Анамин аст ҳақиқати ла илаҳа иллаллоҳ. Тарк кард ва иллаллоҳ гуфт, ягона Аллоҳ исбот кард ва ҷонаша ба Аллоҳ фурӯхт ва ризоияти Аллоҳа гирифт. Муъминҳо, аз муъминҳо касое ҳастанд, ки ҳаёташонро фурӯхтанд, пулу молашону тамоми дороирошонро фурӯхтанд ба Аллоҳ ва ба ивазаш ризогии Аллоҳ ва ҷаннати Аллоҳа гирифтанд. Ва аз Аллоҳ таманно мекунем, ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала моро дар ин роҳ собитқадам бикунад ва иншоаллоҳ ба ин ибодати бузург насиб бикунад ва аз ин дунё бо шаҳодат ба назди Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала рафтанро худи Аллоҳ ба мо насиб бикунад ва аз мо қабул бикунад, моро бубахшад ва ба дасти ин куфору тоғут гирифтор шуданро ҳеҷ гоҳ Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ба мо нишон надиҳад.